Чаҳор чизе Аллоҳ аз бандагонаш гирифта. Худоят чаҳор чизро аз ту гирифта, ҳақ надорӣ аз ин чаҳор чиз истифода бикунӣ. Аввал, ҳақ надорӣ аз раҳмати Парвардигорат ноумид бишӣ. Худо ноумидиро аз ту гирифта, аслан иҷоза барои ту надода. Ту ҳақ надорӣ аз раҳмати Худоят ноумид бишӣ. Ла тақнату мин раҳматиллоҳ. Аз раҳмати Парвардигори олам ноумид нашавед. Ту ҳақ надорӣ. Нагӯ ман гуноҳ кардам, нагӯ ман маъсият кардам, рӯ надорам ба даргоҳи Аллоҳ биёям ва бигам эй Аллоҳ, тавба мекунам ва боз мегардам. Ин рӯ барои ман намонде, обрӯ барои ман намонде. Ин иҷозаро надорӣ, ин ҳақро надорӣ. Худо барои ту иҷоза намедиҳад ки аз раҳматаш ноумид бишӣ. Ла тақнату мин раҳматиллоҳ. Аз раҳмати Аллоҳ ноумид нашавед, ҳақ надорӣ, иҷоза надорӣ. Дуввум, иҷоза надорӣ бандагони Худоро ноумид бикунӣ. Ҳамчунонче ки худат иҷоза надорӣ ноумид бишӣ, бандагони Худоро ҳам ноумид накун. Такбир! Агар рӯзи ҷавоне дидӣ ки гунаҳкоре ва маъсияткор ҳаст, нагӯ туро Худо намеомӯрзад, нагӯ ту бандаи ҷаҳаннамӣ, Худо туро намеомӯрзад, Худо туро намебахшад. Балки агар чунин шахсеро дидид, паёми Худоро ба сӯяш бифиристед ки Худо мега ғофири занби ва қобили тавб, ин дарвоза боз бар сӯи ту, бандаи гунаҳкор. Худо меомӯрзе, Худо тавбаҳоро қабул мекунад. Ҳақ надорӣ касеро ноумид бикунӣ аз раҳмати Парвардигор. Ҳеҷ олими, ҳеҷ даъватгаре ҳақ надорад бандагони Худоро ноумид бикунад. Бигӯ ки ин дарвоза боз ҳаст, ҳар вақт ки ту мехоҳӣ биёӣ, дарвоза боз ҳаст. Севум, ҳақ надорӣ калиди дари тавбаро ба дасти худ бигирӣ. Худо ки дари тавбаро боз карда, ҳақ надорӣ ки ин дари тавбаро қуфл кунӣ ба сӯи бандагони Худо. Ин ҳақро надорӣ. Нагӣ ту бахшида намешавӣ, ту хеле гуноҳ кардӣ, туро Худо намепазирад. Ту кӣ ҳастӣ? Ман кӣ ҳастам? Мо чӣ кора ҳастем? Аллоҳе ки дарвозаи худро боз карда ба сӯи бандагон, касе наметавонад ин дарвозаро бибандад. Ин дарвоза Аллоҳ боз карда, оё ман банда метавонам бибандам? Кор кори бандагон нест, бозе. Бигӯед барои ҳама ки ин дарвоза бозе, ин дарвоза бозе. Ҳар вақт ки ту мейл кунӣ, Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло тавбаи туро мепазирад. Ҳақ надорем бигем дарвозаи тавба ба сӯи ту бастае, туро Худо намеомӯрзад. Агар дидӣ як ҷавоне гирифтори шаробнӯшӣ ва зино кардан ва амсоли ҳам ҳаст, нагӯӣ ҷои ту ҷаҳаннаме. Ин ҳаққро надорӣ. Худо ин ҳаққро барои ман ту надода. Барояш бигӯӣ дарвозаи Худо боз ҳаст. Ин дарвоза барои ҳамеш бозе то замоне ки нафас ба ҳулқум барасе. Бозгард, бозгард, Худо ба интизори туст. Ин ҳаққро надорӣ. Инна Аллоҳа яғфиру зунуба ҷамиа. Ҳамаи гуноҳонро Аллоҳ меомӯрзад. Иннаҳу ҳувал ғафуру раҳим. Худоё, даре ки ту боз кардӣ, оё метавонанд бандагонат қуфл бизананд? Ин дарро Худо боз карда ва ин боз аст, ҳар вақт бозгардӣ метавонӣ. Чаҳорум, ҳақ надорӣ гуноҳе ки кардӣ ӯро ифшо бикунӣ. Ҳақ надорӣ. Агар гуноҳе кардӣ, ҳақ надорӣ гуноҳи худро ошкор бикунӣ. Аллоҳ ин ҳаққро аз ту гирифта. Худо меге ман сатторул уюбам. Гуноҳ кардӣ, пӯшондам, гуноҳ кардӣ, ҳифзат кардам, гуноҳ кардӣ, саҳатмандӣ ва офият бароят додам, гуноҳ кардӣ, парда андохтам рӯи гуноҳат. چرا پرده ای که خدا روی گناهت انداخته، پرده خدا را برمیداری؟ حق نداری گناه خود را آشکار بکنی، چرا که خدا نمیخواد بندهش رنگ زرد شود، چرا که خدا نمیخواد آبروی بندهش بریزد. آخ، آبروی گناهکار پیش خدا ارزش دارد. خدایا، تو خدایی، آبروی یک گناهکار پیش تو ارزش دارد. ای آیه حدیث مبارکی که بزرگترین گناهی کبیره، گناهی که انسان انجام میده، باز اون آشکار میکند. این برای گناهکاراست که خدا میگه آبروی گناهکار به نزد من خیلی ارزش دارد. این از پروردگار. اللهم صل على محمد وآل محمد، حبيب الله. اللهم صل على محمد وآل محمد، حبيب الله.